Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубе, саломатитон хубе? Худованд ҳар як шуморо дар ин моҳи шарифи мубораки рамазон сабр битав ва як бори дигар моҳи шарифи рамазон муборак бошад. Бародарои ҷон, ҳама каса якдонаги лайкра биҷиқен ва курси имрӯзара тамошо кунед. ҳатман подписатсия ва колокольчик канала ҷараён кунед. Бародарои ҷон, курс имрӯз 25 апрел соат 7:44 ба вақти Москва ва 9:44 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи банкҳо бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 160 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 160 сомон, бонки Алифбонк 1000 рубл 160 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 115 сомон, аввалин бонки молиявии Хурд 1000 рубл 148 сомон, Ҳумо 1000 рубл 157 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 160 сомон. бонки байналмилалии Тоҷикистон курса нишон додаги нест. Бародарои азиз, вақат фурӯш актарияи 160 сомон 1000 рублш ва Газпромирбонк 1000 рубл 135 сомон. Коммерсбонк гуфтагӣ нест ва фурӯшш бошад 1000 рубл 161 сомон. Бародарои азиз, бонки Душанбе Сити 1000 рубл 157 сомон. ва гуфтаниам фаромӯш накунед лайкра, ҳатман лайкра биҷиқед. бачаҳои ҷон, фикри худтон дар комментария бинависед.